Ассалому алайкум, бародаро. Умедворим, ки ҳамагӣ тансият ҳастед, хонобод бошед, рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. Имрӯз 11 июли соли 2026. Марҳамат тамошо кунед, дар навори имрӯза 35 сар соғлуқа дафрӯш гузоштагем. Хӯрдану саломатшон иншоалло хубай кафолат метем. моло қародан дар шаҳри Кӯлоб шахсоне ки лозим бошад, марҳамат имкониятотон бошад, аз наздик омада бубинед. ва 35 сар соғлуқ бародар дар якҷоягӣ дар байнашон дусоқ, тухлӣ, якмзой, чори соғлуқ, соғлуқҳое ҳастанд. Ягон дона бародаро ки 4 мумкин кадагӣ бошад. Дигараш 1 бара 2 бара аксарияти бародаро мақсад молоянд ки 1 бара 2 бара то 3 тара кадагианд. тухли барам дандонашон нишон метем бародарам ҷабами инами дусоқи ки инами кабуд якмзой дандонашон нишон метем, дандонои дусоқиро набарода бибинед чӣ қадр паҳми хушрӯяд бародаро. Дигар ҷои таърифаш ҳоҷат нест бародаро, шумо калонии мақсад гӯспандоро бинед. иншоалло ки хушхораи хуб сар метаҳед, бараи хуб мегиред. гуфтем моло қародан дар шаҳри Кӯлоб шахсоне ки лозим бошад, имкониятҳо бошад, марҳамат аз наздик омада бубинед. Як дона майда дар байнашон хеле майда ҳам нест, мақсад миёнақадай ҳанамо сияе ки нишон дидем ҳамаи дигараш дарозии гӯспандоро бинед бародаро чӣ хелеянд. масъалаи нархи навш бародаро барои ҳама муҳим аст. мақсад мехоҳанд ки арзон харидорӣ кунанд, манфиат ба даст биёранд. ҳамино ба гӯштам иншоалло ки наздикгирӣ мекунанд, лекин ҳамаша барои наслгирӣ кафолат метаҳем бародаро. масъалаи нархи навшон 3100 сомонӣ муомила дорад, дастсафка дорад. дастсафкаҳоро доим мегӯем ба ноҳияи Гирдату вилояти Хатлон, ба шаҳри Душанбера, ба вилояти Суғдам, ба Дилхоҳ ноҳияу Шаҳрош барои дастсафка ҳастад. шумо гуфтем ки бозам мегӯем ки гӯспанда аҳамият битен. мо таъриф бисёршон намекунем, дарозию почабаландишон аҳамият диҳем. иншоалло айё бараи хуб гирифтан, шахс ки меҳнат кард иншоалло барои хуб мегирад. дӯстони азиз, шахсоне ки ҳамин моло маъқул бошад, лозим бошад, ба ҳамин нархҳое гуфтем 3100 сомонӣ бо муомила ва ба дастсафкаш. рақамон 981 4 77. телефони дастӣ ҳам кор мекунад, ватсап ҳам кор мекунад. марҳамат муроҷиат кунед. гӯспанда базебиша бинем бародаро, чӣ хеле гӯспанди базебай. дандонашам бинед, иншоалло ки айёлчиам барои чори соғлуқ 4 дандони мақсад паҳм ровардагӣ. иншоалло беҳтарин бароро мегирен. айё одаме ки фақат меҳнат кунад, хушхораи хуб сар метаҳен. иш дусоқай. дусоқа бародаро баъзеҳо намедонанд, мақсад якмзой. ҳар киҷо ки бошед, нало нигаҳбонтон бошад. дӯстони азиз, марҳамат, нархҳоро гуфтем 3100 сомонӣ. шахсоне ки лозим бошад, маъқул бошад, ҳанами хел гӯспандо ба ҳанами хел мақсад ҳолат 3100 сомонӣ гуфтем, муомила мекунем, дастсафка мекунем. дусоқаи дандонои дусоқиша набароди якмзой оли бача зоидагӣ нестай. ин ки бубинед чӣ хел базеб, иншоалло ки қадду қоматшам хубай. рақамон 981 4 77. ҳамин қадар ҳамин рақамҳоро чанд бор мегӯем, нарха чанд бор мегӯем, не ки бо баъзе бародар дар комментария менависонанд ки чанд сомай, дар куҷоҳай, мақсад номерои телефон пурсида менависонанд. дӯстони азиз, марҳамат, харидоро бошад, ҳама маълумотҳоро гуфтем.